20 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар кӯчаи Ҷалол Икромии пойтахт бинои нави маъмурии корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушмандро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд Smart City мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар асоси нишондоди паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ оид ба эълони солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия ва ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ба хотири вусъати рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ ва истифодаи васеи ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ин тадбир шаҳодати тақвияти равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи муассири имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт мебошад. Корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 7 майи соли 2019 бо мақсади баланд бардоштани самаранокии хизматрасонӣ бобати қонеъ гардонидани талаботи шаҳрвандон дар самти хизматрасонӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, рушди иқтисодиву иҷтимоии маҳаллӣ бо истифода аз технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ таъсис дода шудааст. бинои нав дар доираи омодагӣ ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои махсуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо тарҳи муосир бунёд шуда аз таҳхона ва 4 ошёна иборат аст ва дар он зиёда аз 200 нафар бо кор таъмин мегарданд. дар ин бино барои анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ мутахассисони маҳаллӣ ҷалб шуда корҳои бунёдӣ мутобиқ ба талаботи меъмории миллӣ ва шаҳрсозӣ ба иҷро расидааст. бино дар масоҳати 6301 замин сохта шуда аз 94 утоқи корӣ, 4 маҷлисгоҳ барои 120 ҷойи нишаст, ошхона бо 60 ҷойи нишаст, маркази коркарди маълумот, маркази назоратӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат мебошад. тасмим аст ки маркази коркарди маълумот қобилияти нигаҳдории ҳаҷми калони маълумотро доро буда он бо насли нави технологияи иттилооти коммуникатсионӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад. барои нигаҳдории маълумот дар он зиёда аз 120 пойгоҳи ҳифзи иттилоот васлу насб карда мешавад. маркази назоратӣ бошад дар масоҳати 200 метри мураббаъ сохта шудааст ки дар он 35 нафар оператор, кормандони раёсати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, раёсати бозрасии давлатии автомобилии шаҳри Душанбе ва ситоди ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Душанбе шабонарӯзӣ фаъолият карда амнияти шаҳрвандон ва назорати фаъолияти инфрасохтори пойтахти кишварро таъмин менамоянд. китобхонаи барҳавову муҷаҳҳаз ва толори машқварзӣ барои кормандон аз имкониятҳои дигари иншооти нав ба ҳисоб меравад. яке аз лоиҳаҳои шаҳри ҳушманд ин ҷамъоварии партовҳои сахти маишӣ дар шаҳри Душанбе аст ки дар ин самт ҳам мо дар якҷоягӣ бо Бонки ҷаҳонӣ ҳамкориро идома дода истодаем. мо инчунин дар лоиҳаи едониш яъне ки рақамикунонии соҳаи маорифи шаҳри Душанбе, инчунин дар рақамикунонии соҳаи тандурустии шаҳри Душанбе кор ва фаъолият намуда истодаем. дар зиёда аз 150 муассисаҳои таҳсилоти миллии умумии шаҳри Душанбе барномаи едониш насб гардидааст. яъне ки тамоми рақамикунонӣ дар ин самт аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд ба анҷом расидааст. дар самти нақлиёт яъне ки аз ҷониби корхона зиёда аз 510 адад троллейбус, таҷҳизотҳои GPS, таҷҳизоти санҷадаи сатҳи сӯзишворӣ, таҷҳизоти ба ҳисобгирии мусофирон насб гардидааст. аснои муаррифии тарҳу лоиҳаҳои тавассути корхона амалишаванда ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки шаҳри ҳушманд сохторест ки дар асоси охирин назарияҳои рақамикунонӣ такмил ёфта идоракунии шаҳр бар пояи фановарӣ, иттилоот ва коммуникатсия ба роҳ монда мешавад. шаҳри ҳушманд ин консепсияи шаҳрсозӣ, ҳамгироии технологияҳои иттилооти ва коммуникатсионӣ барои идоракунии инфрасохтори шаҳр ба монанди нақлиёт, маориф, тандурустӣ, хоҷагии манзиливу коммуналӣ, амният ва ғайра мебошад. таъкид гардид ки ташкили иқтисоди рақамӣ, нақлиёти ҳушманд, тибби ҳушманд, таълими ҳушманд, рӯшноии ҳушманд, иқтисоди сабз, шаҳри сабз, харитаи электронӣ ва дар маҷмӯъ татбиқи бештар аз 20 лоиҳа дар шаҳри Душанбе дар доираи низоми шаҳри ҳушманд раҳандозӣ шудааст. рақамикунонии соҳаҳои маорифу тандурустии шаҳри Душанбе, насби сутунпояҳои алоқаи мобилӣ, амалисозии лоиҳаи иҷтимоии Wi-Fi, тарҳи идоракунии партовҳои сахти маишӣ ва коркарди он, таҳияи харитаи электронӣ, рақамикунонии
ҷаҳонии соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе, нақлиёти ҳушманд, фаъолсозии шаҳри бехатар ва ғайраҳо аз зумраи корҳоест ки тариқи корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳоли иҷро қарор доранд. Тамоми маълумотҳои ина ҳукумати электронӣ мегӯем. Дигар тамоми чизо агар ин набоша дата центри Баку хоб пеш намеравад. ин барои на танҳо барои шаҳр хуб аст. Тамоми ҷумҳурӣ чӣ сохторе ки набоша барои истифода захира намудани маълумотҳошон ин ҳатмӣ даркор. дар корхона барои анҷоми амалиётҳо тавассути технологияи иттилоотӣ беҳтарин мутахассисони ҷавон ки аксарияташон хатмкардаҳои муассисаҳои олии таълимии ватаниву хориҷӣ буда донандагони хуби забонҳои хориҷиву кор бо технологияи иттилоотӣ мебошанд, ба кор ҷалб гардидаанд. дар ҷаҳони муосири бо сурат тараққиёбанда фаъолият ва рушди тамоми соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ба истифодаи технологияҳои муосири иттилоотӣ тасаввур кардан имконпазир аст. мақсади таъсисёбии шаҳри ҳушманд баланд бардоштани самаранокии хизматрасонӣ бо истифодаи иттилоотии шаҳрӣ баҳри қонеъ гардонидани талаботи шаҳрвандон дар самти хизматрасониҳои электронӣ тавассути технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон ва ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе равона гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ошноӣ бо имкониятҳои бинои наву замонавии корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманд ва суҳбат бо мутахассисони соҳа ба роҳбарияти корхона дастур доданд ки ба хотири амалишавии самараноки лоиҳаҳои ҳушманд ва ба шаҳри инноватсионӣ табдил додани Душанбе ҷалби шарикони рушд ва сармояи дохилӣ васеъ ба роҳ монда шавад.